салом бародарони азиз, агар шумо надонем ки ин нишондоди тоҷикистон дар куҷо аст, ин дар Роғун аст. бародаро, мо дар Роғун ҳастем. навора то охир тамошо кунед, лайка фаромӯш накунед. салом алейкум бародаро, ҳама каса хуш омадин, ҳама каса тенҷен, созен хубакен. ина тоҷикистон мегӯен чӣ гапай? тоҷикистон инами кӯ, ина бинен бародаро, хитон бинен, хитон бигӯен ки чӣ гапай? дидестем? Инаира Тоҷикистон мегам, мо тарафи ғарм рафтестем бародаро. Салом ба ҳаматон. Иншоалло ки ғарма ба пурагӣ наворбардорӣ мекунем ва шумо дар нишон метем. Инаиҷа Тоҷикистон айстагиам бароям хомем аз сурат бигирем. Не. Ҳолни бубинен гирда атрофи Тоҷикистон тарафи ғарм. Душанбе гарм айснон хунад. Тон азиз. Салом ба ҳаматон як бори дига. Мо аз барф нагрехтем. мо танҳо аз Екатеринбург аз Россия омадем. Тоҷикистон, барфи Тоҷикистон дигар аст. дар ҳақиқат барфам бурдеста боша, ҳаво гарм аст, сард нест, гармакакай барфтарай. мо дар Роғун ҳастем бародаро, ина Роғун, ина дар даромадгоҳи Роғун ҳастем. ана иншоалло ки сафармон тарафи ғарм аст. беҳтарин наворҳоро дар канали мо тамошо кунем. мо дар хизмати шумо ҳастем ва наворбардорӣ беҳтарина барои шумо пешкаш мекунем. агар наворҳои мо ба шумо маъқул шавад ва бинед ки чӣ хел боди ҳавои тоза, гармии хунукӣ, сардӣ дар Тоҷикистон аст, лайка фаромӯш накунед. лайк кунед, подписатсия кунед, наворҳоро ба дигарҳо фиристонед. ман ҳамон паризе ҳастам ки аз канали Самбои теле Екатеринбург 2017 сол ба фикрам хато накунам ҳаминҷора гашта будам. худоаматона нигаҳбон бошад. салом алейкум бародаро, мо дар шаҳраки оби гармем. иншоалло ки инҷоро ба пурагӣ наворбардорӣ кардем, пешкаши шумо карда истодаем. боз наворҳои беҳтарин вақте ки Россия дарактем иншоалло мегӯем барои оне ки интернет слаби нест. ва пули надорем ки ҳамаша дар наворбардорӣ сарф кунем. ба ҳамин хотир бародаро ҳам қабули дорем ки камакак навор мегирем ва пешкаш шумо мекунем. то бозии дӯстони азиз, худо ҳаматон нигаҳбон бошад. ман ҳастам Парвиз аз шаҳраки оби гарм. салом алейкум бародаро, мо дар шаҳраки оби гармем. иншоалло ки инҷоро ба пурагӣ наворбардорӣ кардем, пешкаши шумо карда истодаем. боз наворҳои беҳтарин вақте ки Россия дарактем иншоалло мегӯем барои оне ки интернет слаби нест. ва пули надорем ки ҳамаша дар наворбардорӣ сарф кунем. ба ҳамин хотир бародаро ҳам қабули дорем ки камакак навор мегирем ва пешкаш шумо мекунем. то бозии дӯстони азиз, худо ҳаматон нигаҳбон бошад. ман ҳастам Парвиз аз шаҳраки оби гарм. ёхирон видео пла партоим видеоро загрузка кунем. нарасидеста мегабайт, камкам мегабайт бисарем. салом алейкум, мо назди донишгоҳ ва варзишгоҳи ноҳияи Рашт ҳастем. агар хоҳед ки инҷоро ба пурагӣ бинед, пас фаромӯш накунед ки барои ҳар як мегабайте ки мо видео загрузка мекунем пули зиёд мегирад. 50 сум 60 мепартоем, дар як видео расход мешавад. хоҳем партои нахоҳем гапҳои зиёд назанед. худам ки Россия рафтам, баъд ба ҳамон вайфаем ҳамаша иншоалло ки загрузка мекунем, тамошо мекунем. ва не ки касоне ки мехоҳанд ки барвақттар ноҳияи Рашта ба пурагӣ тамошо кунам, пас партоен дар номерҳои ман 974 партоен аз 7 50 10 партоен барои мегабайт. мада дар кор неста, шукрнаи худо. ман худам барои худ мекунем, не ки барои наворҳо беҳад пули зиёд мерава. хоҳишманд бошем, партоен хоҳишманд набошем, таваккалтон ба худо. ин маҷбурӣ неста барои ягон кас. не ки ҳамон мирғову бизое ки гапи зиёд мезананд, ҷиқида шинанд. сум напартоянанд, ҷиқида шинанд. на пул мепартоянанд, на гапи хуб доранд. ҳаромо. салом алейкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали мо. мо дар ноҳияи Рашт ҳастем, яъне шаҳраки ғарм. медуроем даромадгоҳи шаҳраки ғарм. аз инҷо сар мешавад. дарвозаша иншоалло насиб бо чали ки шумо дидестед, ҳар куҷое ки мо бошем иншоалло наворбардорӣ мекунем. инҷо яке аз ҳамин саршавии минтақаи шаҳраки ғарм, ҷа шаҳраки ғарм даромаданаш аз инҷо сар мешавад. ана اینجا یک منطقه ای همه جای کشودی است، کشود
در سرسری گرمای او هم خینگو میگم. دوستان عزیز باری دارم که از این چشمه که این روبوت داره همه شما با فکرم که اینجا آب خوردین برای که آبی بهترین است در اینجا و خیلی با مزه هم بگیم اگر هست. بولو میبریم آب چشمه را بولو و شما نشون میدیم و از آب بولوش میخوریم. من این چشمه را دیم برادرها. این چشمه است که قدم از دور میاد آبی توزه حتی سنگ نیست. من دوستان عزیز فکر میکنم که چشمه را خیلی یاد کرده این جدید انا اکنون رو بینیم رفته این دسته پیش بید. من دوستان عزیز این همون چشمه هست که روبوت است. از طرف گرم اومدم و طرف چروغ بگیم علی گوامان رفتن. این چشمه دوستان عزیز رو پاره همین چشمه یک استانفکه ساخته گیرن بیرونی کورونه با پورگی کنارهای ما انشالله تماشا میکنیم. از سبب کم بودن گیگابایت ما نمیتونیم همه ویدیو رو با پورگی مونیم و همین خاطر دوستان عزیز ما کوشش میکنیم که کم مونیم و در روسیه که رسیدیم با پورگی همه شایمون تماشا میکنیم. اگر خودی که با پورگی تماشا کنید پس میگابایت ها را روسیه با دوشنبه روی کردن گیریم. این ای سرسری کورون ده خوش آمدید با دوشنبه تاکسی دوشنبه یعنی کورون. نه از این تاکسی های چی داریم سنگین کلپوزوباد توی بیش نمیدونم کجا برام تاکسی برادرها گپ زنیم کجا رفتن در کو نویسیم جای نزدیک باشه اونجا میریم کار میکنیم رفتن. این این طرف چیه سخوات یعنی کنشگاه سخوات هم انا شما نصیب باشه طرف کلپوزوباد خبردیون خمسنگین کرا چند طرف میرم پنج دو همتان نگهبان باشه. برادران نمره مرا فراموش نکنید که میگابایت در تاجیکستان خیلی قیمت است. بعد از ماست اومدم همبرگر زعفران دم چی هم دارم ای چی یابان؟ چلون سسونی 22 سامو. انجیر چیه؟ انجیر هم سس. پیسته چه خرزان؟ پیسته خودمون میخریم. این سال پیسته قیمت های گفته نقد عثمان که دیگه سوداگرو. چی میخریم خلا؟ یا نمیدونم. اوه نه پیسته بگی. کو بیا پیسته تا بر بینم خلا. خلا را درست. نه خلا. چیا؟ میخواندن نخواندن مجبور میخواندن شما بگیر آخی؟ او بته خلا را ول به پیسته بگیرن خلا ول خطون میکنین عمیل؟ نه خریده فروش میاد هم که عمیل خطون هم میکنین؟ اوه بچه خلا مشکلیست بده بقوات ده سوداگر باید نشید بقوات نشد چویا ای باید؟ خلا ما
چلاو ندارین؟ چلاو دوغو ما هنر نداره برای چلو کردن. فقط تلاش رفتی ازبک هنر ندارین؟ توجیک باشین یا پلا چلاو ازبکو چی داره یا چلاو او یا چلاو بریز تیز نباشه ترش نباشه چلاو برای خوردن در چی بریزم؟ Ja, tam brez mešam, čas mai? Čas mai? Ja sam? Kurdo čas ma? Hayır. Maksimum 50 dirhem. Setaş. İçi ya iç. Yatısın. Şu kurutayı. Tamam tamam. Ne yok 50 dirhem. دانی خنکی چی کا خنکا؟ مگه یخ نداره؟ نه چیز داشت نمی‌دونم. نه. خلا چلو نمیخری خوردم آخرت خوردم یا تا خوردم جای چلو بده چاو میفهمم قخمه کنه رو اومده چلوش هم قخمه که وقتی چلو خوریم هم داره کم تخمه شما جایه جا نیونه اونجا دامون او بچه خیرش رسیده نگاه بچه اونجا رسیدن دیگه خونم اجرات دارم Çelaş. Evet. Doza çelaş. Güzel arası. Kruson da. Amca kruson da.
салом алейкум бародару. Нафарме ки аз бохтарам. Мо ина расидем ба хоҳиши шумо бо ина бохтара иншоаллоҳ сёмка мекунем, наварбардорӣ мекунем, шумо дар нишон метем. Айлав бохтар. Фақат ки ҳамаша навора мо парса наметавонем ба хотире ки намераса мегабайди мо ки ҳамаи ҷора мо 1 соати 2 соати навор кунем партоем. Шерун инар навороро фақат ба бародарони худ партоем. мо дар ноҳияи дар шаҳри Қурғонтепа дар бохтар ҳастем. Худо нигаҳбонтон бошад. наворои навро интизор шавем. Салом дӯстони азиз, инҷо ҳаст бохтар. Ман ҳаракат дорам ба тарафи бародарони қабодиёнӣ. Салом аз шаҳри бохтар, бародарони қабодиёнӣ. Ман ҳозир аз вокзал сувор мешавам, иншоаллоҳ ба тарафи қабодиён меравам. бародарони қабодиёнӣ, марҳамат дар связ бошед. номри телефони ма шумо медонен, агар надонен дар видео дуроем, иншоаллоҳ ки дар видео мемонем номерора. болои экран дар ҳамин номере ки дидест номри ман дар Тоҷикистон ва дар Россия номри ман ин дуюмгиша номри Россия. ду номер дорам дӯстони азиз. мардуми қабодиёнӣ интизор шавем. бохтар шабахайр. салом алейкум мардуми Шартуз. ина ман омадам ба Шартузи шумо. салом акай Коля. ина Шартузи шумо ман омадам бародаро дар ҳамиҷа. иншоаллоҳ ки хай меҳмон шида наметавонам. худо хоҳад ягон вақт меҳмон мешавам. имшаб дар Қабодиён ҳастем. яки чашмаҷона иншоаллоҳ ки наварбардорӣ мекунем. худо хоҳад. салом алейкум мардуми шаҳри Туз. ина боғи фарҳангитон медорем оз сурат мегирем. салом алейкум бародаро. ина чашмаҷон чиқаре ки мо гуфтем бародаро медорем иншоаллоҳ ба пуррагӣ наварбардорӣ мекунем ва пешкаш шумо мекунем. агар бо мо бошед пас ин наворро бо дигаро фиристонем ва лайкро фаромӯш накунем. беҳтарин наворҳо аз шаҳри Шартуз мешаванд. дӯстони азиз, ҳақиқат мо дар инҷа расидем. дар ин ҷо чиқаре ки шумо медонед мазор аст ва ин ҷо мардум зиёрат меям ва дуо мекунам. иншоаллоҳ ки боз мо рафта аз он тараф ҷо дорад, бо дарнашам ҳаст. дуо мекунем худо хоҳад бахшугии зебоӣ инҷоро фақат дар фасли баҳор мебинем ва ҳозир бошад манам каша нишон дода метавонам шумо ба шумо дӯстони азиз ки инҷа сабз нест, сабзи хурам нест, аммо атроф территорияша бинед чӣ хел зебо аст. ина дӯстони азиз, иншоаллоҳ ки дидед боз аз пеш меравам шумо нишон метем ҷое ки моҳиё. салом алейкум бародаро. ина чашмаҷон чиқаре ки мо гуфтем бародаро медорем иншоаллоҳ ба пуррагӣ наварбардорӣ мекунем ва пешкаш шумо мекунем. агар бо мо бошед пас ин наворро бо дигаро фиристонем ва лайкро фаромӯш накунем. беҳтарин наворҳо аз шаҳри Шартуз мешаванд. салом алейкум бародаро. бародарони ғариб, ина бародароне ки дар Шартуз ҳастанд. имрӯз ба мо маълумот доданд ки дар ҳақиқат дар ин ҷо 44 чашма аст. мекунед бародаро? ва мо хостем ки аз ҳамин 44 чашма 44 қатра об гирем дар баклашка. яъне бародаро ба мо гуфтанд ки дар ҳақиқат дар ҳамин ҷа 44 чашма ҳаст. ба ҳамин хотир ин бародарое ки ҳамин соҳибмулк бигем хато намекунем дар ин Шартуз ҳастанд. бародаре ки дар Шартуз ҳастанд иншоаллоҳ ки ҳамаи мардуми ғариба саломат бошед. худо нигаҳбонтон бошад бародаро. дӯстони азиз, ҳақиқат мо дар ин ҷа расидем. дар ин ҷо чиқаре ки шумо медонед мазор аст ва ин ҷо мардум зиёрат меям ва дуо мекунам. иншоаллоҳ ки боз мо рафта аз он тараф ҷо дорад, бо дарнашам ҳаст. дуо мекунем худо хоҳад бахшугии зебоӣ инҷоро фақат дар фасли баҳор мебинем ва ҳозир бошад манам каша нишон дода метавонам шумо ба шумо дӯстони азиз ки инҷа сабз нест, сабзи хурам нест, аммо атроф территорияша бинед чӣ хел зебо аст. ина дӯстони азиз, иншоаллоҳ ки дидед боз аз пеш меравам шумо нишон метем ҷое ки моҳиё.